салом. субҳи рӯзи 22 апрел бароятон бахайр бошад. дар оғози барнома таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳои мо. бар асоси тағйироти нав ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод шудааст, ки нисбати шахсоне ки қонуни танзимро риоя намекунанд ҷавобгарии вазнинтари маъмурӣ андешида шавад. дар шарҳи ин тағйирот раиси кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Давлатзода ба рӯзноманигорон гуфтааст, ки минбаъд шахсони воқеие ки меъёрҳои қонуни зикршударо риоя намекунанд дар ҳаҷми аз 100 то 130 нишондиҳанда барои ҳисоб, шахсони мансабдор аз 250 то 280 ва шахсони ҳуқуқӣ аз 500 то 530 нишондиҳанда барои ҳисоб ҷарима мешаванд. яъне маблағи нишондиҳандаҳо то 10 нишондиҳанда зиёд карда шудааст. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони ватаниву хориҷӣ пешниҳод кардааст, ки лоиҳаи таҳиягардидаи боғи ҳайвоноти пойтахтро ҳамчун моликияти хусусӣ бунёд намоянд. лоиҳаи боғи ҳайвонот дар буриши хиёбони Рӯдакӣ ва ҳофизи Шерозӣ ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар масоҳати 13 гектар бунёд хоҳад шуд. ба гуфтаи мақомот, лоиҳаи ангоравии боғи мазкур аз рӯи технологияи муосир ва бо назардошти фикру мулоҳизаҳои мутахассисони аврупоӣ таҳия шуда, мавзеи ҷудогардида барои ташкили ҳама гуна имкониятҳои нигаҳдорӣ аз ҷумла ҷойгиркунии ҳайвонот, паррандаҳо ва хазандаҳо мувофиқ мебошад. гуфта мешавад, ки иқдоми мазкур аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҳамаҷониба дастгирӣ меёбад. ҳафизова Фотима моҳи июни соли 2020 бо роҳи фиреб ва сӯистифодаи боварӣ аз шаҳрванд Қарақулова К барои аз ҳисоби заминҳои хоҷагии деҳқонӣ акобири ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ҷудо карда додани нолу аз 110 гектар қитъаи замин маблағи 4500 сомонӣ талаб карда гирифтааст. кормандони агентии мубориза бо коррупсия номбурдаро, ки сардори кооперативи тиҷоратӣ Акбархуҷаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ буд, дастгир карда нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. дар оғози сол ҳам кормандони агентии заминсози корхонаи давлатии фаръӣ суғдзаминсозро барои аз ҳудуди заминҳои маҳаллаи 8 шаҳри Хуҷанд ҷудо карда додани замин бар ивази 26150 сомонӣ дастгир карда буданд. дирӯз дар доираи бозиҳои даври сеюми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё бо шишгоҳи Ал-Ҳилол ва Истиқлол байни ҳам рақобат карданд. ҳамин тавр бозӣ бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи тими Ал-Ҳилол ба анҷом расид. бар асоси огоҳии агентии обу ҳавошиносӣ, шабонарӯзии наздик дар ҷумҳурӣ ҳавои ноустувор дар назар буда, дар баъзе минтақаҳо борони кӯтоҳмуддат ва дар минтақаҳои дигар борони бошиддат ва ҳатто дар баландиҳо барф меборад. боридани жола аз эҳтимол дур нест. дар дарёҳои Қизилсӯ, Ёхсӯ, Вахш ва Оби Хингоб баландшавии сатҳи об пешгӯӣ мешавад. ба иттилои агентии обу ҳавошиносӣ, давоми 2 рӯзи оянда дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ ва доманакӯҳии вилоятҳо ва ноҳияҳои тобеи марказ фаромадани сел аз эҳтимол дур нест. тамошобинони азиз, муфассали ин ва дигар хабару гузоришҳоро дар сомонаи радиотoj.tj пайгирӣ карда метавонед. дар бозори асъор бошад, барои имрӯз $1 ба 11 сомону 32 дирам, €1 ба 13 сомону 58 дирам ва 10 рубл ба 1 сомону 47 дирам баробар аст. мувофиқи тақвим 22 апрели соли 1957 нахустин маркази барқу гармидиҳӣ Душанбе ба кор шурӯъ кард. дар ин рӯзи соли 1969 дар Хьюстон аввалин ҷарроҳии пайвандсозии чашми инсон гузаронида шуд. имрӯз рӯзи байналмилалии замин мебошад. шунавандагони радиои Тоҷикистон имкон доранд, ки дар соати 11:15 такрори радиомаҷаллаи Бостоб ва дар соати 12:15 барномаи Астабори Хуршед, ки дар он ҳамкорони мо бо ҳунарманди мардумӣ Дона Баҳромов суҳбат оростанд, бишнаванд. вобаста ба саволи он, ки киҳо метавонанд рӯза доранд, шумо метавонед дар соати 13:15 дар барномаи Беҳдошт ҷавоб гиред. оид ба вазъи роҳу нақлиёт ва ахбори вобаста, шумо метавонед дар соати
17:15 дар барномаи роҳ ва нақлиёт маълумот гиред. вобаста ба рӯйдодҳои варзишӣ аз ҷумла бозиҳои Лигаи Чемпионҳои Осиё бошад, дар барномаи ҷаҳони футбол ки соати 17:40 пахш мешавад, иттилои бештар гирифта метавонед. барномаҳои шомгоҳии Радиои Тоҷикистон дар соати 19:15 оғоз мешаванд. дигар хабаргузориш ва барномаҳои шуниданиро ҳамарӯза дар мавҷи 104.7 FM ва дар сомонаи radiotoj.tj пайгирӣ карда метавонед. ба саҳифаҳои Радиои Тоҷикистон дар Facebook, YouTube, Instagram, Telegram ва Twitter аъзо шавед. боқӣ ба шумо барори кор мехоҳем.